Салом алейкум бачаҳо. Мана имрӯз мо хонаро рафта мебинем. Хонаи як ҳуҷрагӣ. Инҷа one bedroom мегӯяд. One bedroom рафта мебинем. Нархаша, ремонташа ҳамаша рафта мебинем. Вали дальше гап мезанем. Рафтем. Инҷо ба як хонагӣ 1,5 баъд 3 моҳ 4 моҳ пеш аз пулаша мегирад. Пеш барои он ки пулаш дода метавонӣ наметавонӣ. Ина бе кран. Диди ҳозир вая мошина медорад вай занаки сиёҳ. Кран инҷа мебардорад вая. Hello. Good. Ҳама ҷо уважение ҳаст. Ин гӯяд ки ҳама любой ҷо равед. Сэр, мистер. Як баданат ба як ғурури тоҷикӣ вай мешавад. пайдо мешавад. Як замон фикр карда чашмои пушта неужели тоҷикам мистер мешудасти? Гуфта ҳайрон шудам худамам. озодӣ мегӯяд ки озодӣ. Ана гулбоғи ба боғ, ана хонам бечароғ, ана свет натиян, ана мешавад пажар. Ана гулбоғи ба боғ, ана хонам бечароғ. Чорум этаж гуфта буд. Рафтем. Ана омадем. Ана ин хона. Марҳамат. Медароем. Бетон. Хонаи нав ремонт шудагӣ. Ана якхонагӣ. One bedroom мегӯяд. Инҷа ина нархаш ҳозир гусудагиш 1,5 $1,500. Мана размероша бинето 6 ба 3,5. бо унҷа ошкида қариб 28 квадрат мешавад. Инҷа худаш 28 квадрат. Дальше мерем. Инҷа спальня дорад. Спальня. Ана марҳамат. Спальням раз 3 ба 4. 3 ба 4. Инҷа клозет мегӯяд. Шкаф барои чизмонӣ. Ин хеле ҳама ҷои Америка ин хеле. Бо ин хеле вайаш аст. Инҷа кухня бачаҳо. Кухня ина кабинет мегӯяд. Инҷа в Америка ва кабинет. Кухня, короче, российский ва. Ин техникаи нав. Фақат General Electric компания метиҳад. Мана бовар накунед нав. Оли нав. Холодильник, газ. Ҳамаш сос. Мана инҷа оинаҳо барои занҳо. Занҳо оинаи мештагӣ бошад. Ин тарафша мешавад, он тарафша чӣ хел мешавад? Он тарафша просто мебардорӣ камтар. Мекушоӣ. Марҳама. Шута мегирӣ. Шута ки шудӣ, бо мепӯшӣ. Тамом. инҷа бо батарея барои гармии хона. инҷа худат маҳкам кунӣ мешавад. Дальше мерем ванна. Марҳамат. Ванна. Унитаз. Ин вай. Отопление. Рафтем. Ин бачаҳо нархи
این خانه $1,500 там свет $50 як мага расход мешавад бо газ шуд 1600 ҳар моҳ мана ки бошад. ин поле бин нишон нав плиткаҳои нав. мана бачаҳо метавонед инҷа дусе каси снимат кунад барои он ки қиматӣ кунад 1500 як оилава қимат бошад. ду кас метавонад унҷа зиндагӣ кунад спальнява, як ду кас инҷа бемало 4 кас ана 1600 тақсим мекунад. ҳали нормально. дарои ин ҳами хеле қулф. марҳамат. мана инҷа клозет шкаф. инҷа шкаф ҳамашон хестроен. ин домофон, свет. бетон кухня нишон медиҳам. инҷа ошхона. инҷа аввал хона сал калонтар. инҷа ошхона, холодильник, марҳамат, газ. инҷа бо посудомойка доштааст. посудомойка, кран. ин ношта мешӯӣ. ин шкафчаҳо. ин пожарни вай. вақте ки сӯхтор ягон пожар шавад, сигнал шавад, ин худаш автоматически об мечошад. ин жалюзиҳо. инҷа ҳама ҷо хеле жалюзи. марҳамат. хона бисёр калон. инҷа як комнати калон. инҷа бош шкаф дорад. инҷа ванна. инҷа америкава ҳамаш ҳами хел баъзи ҷош шлангаш ҷудо мешаду. душаш як бора қӯй шудагӣ болаш. инҷа отопление. инҷа медорем спальня. спальня кроватам доштааст. инҷа хеле барҳаво. се та оина дорад. внутренний двор. инҷа бо як клозет дорад. диванаш икея будааст. икея. мана ин пожарни сигнализатсия. если ягон сигарет каши, ягон бӯи дуд биёд, садо метиҳад. чӣ аст? мана ин хона. нархи хона ин $1800. имрӯза нарх ба Нью-Йорк ба. ин кухниш барҳаво. инҷа хӯрока мепазӣ. инҷа бемалол як семья мехӯрад. 1800. ин нақс. ин хел нарх нест. ин ҷӯраи ман буд ва ҳам вақти заниматсия мекунад хона кати. барои ҳамин хел нархҳо на самом деле нархҳо ин хел хонаҳо 2000, 2200 меистад. тарзи хона иҷора гирифтан ин хел Америкава. аз кӯча би хона снимат мекунам. даро инҷа ма пожалуйста хонаи гир намегӯям. инҷа бисёр сложный. соҳибои хона бисёр хонаҳои бисёр дорад. метарсад. мумкин ту снимат мекунӣ 1-2 моҳ, 3 моҳ, 5 моҳ метӣ, баъд пулаша наметӣ. агар пулаша натӣ, туя ҳеҷ ки берун ба пешкар наметавонад. на политсия, ҳеҷ ки фақат через суд. ту медароӣ хона 6 моҳ пула натӣ, агар зиндаги кардан мегирӣ. ҳеҷ ки соҳиби хона ақалла замока алиш намекунад, света бурида наметавонад, газа кушта наметавонад. ҳаққаш нест.
соҳибои хона метарсад. Барои ҳамин кредитни история дар кор ҳар як вайба. Мана масалан ҳисоб кун, инҷа 1800 хай 2000 6 моҳ натегар 12000. Компания намехоҳад ки аз барои ту $12000 гум кунад бекор. Ино страховка мекунад. Агар пули вай набошад, мумкин баъзе хонаҳо аз 6 моҳ то 1 сола пули хона мегирад. Масалан $1800 бошад, зар мезани 10 моҳа 18000, $20000 агар тиягад марҳамат договор подписат мекунад. 6 моҳ неки обязательно ҳаст. 6 моҳ агар пули период тиягар хай ин пулаш дода метавонистаст. Вай пул меистад. Лекин бо ту дода кам соф мекунӣ. Молио манам ҳамин хел карда будам. Ман 4 моҳашро спурдам бо плюс ҳаққи агентство мегӯд лорд ҳамин чи ҳамно спурдам. Всё возможно мегӯд ки Америка страна возможност. Пул бисёр фақат кале кор фармудан дар кор. Свет ва газ счётчик кати. Ин хел рафта вай не просто телефонат бы мебиёд, адрес почтат бы письмо мебиёд ҳар моҳ. Ам счётчик подвалаш ба счётчикос ҳаст. Показания ини Россия, ини Тоҷикистон бо инҷа счётчик нест дар ин хона. Ҳамаш подвал ба. Бо инҷа бо телефонам $50, интернетам $50-60. Ҳамин хай не будем о грустном мегӯд ку ҳамаш нав мешавад. Главни хонаи театр. Ana gulbog'i ba bog', ana dildog'i ba dog', ana sved na dihan, ana khonam becharo. Ana gulbog'i ba bog', ana dildog'i ba dog', ana sved na dihan, ana khonam becharo. Ana suzona dagar, ana nishana dagar, ana gulbog'i. ҳаво гарм. Бассейн рафтудиям, якҷо бассейн ёфтам. $40 як моҳ ба. Миён камтар дард дорад. Барои ми духтуро микрофони руска судиям аз шамол. Духтуро айтаин кардан. Бассейн. Ин дӯстон. Кӯчаҳо пеши светофор ба ин хеле ваймондагӣ. Файр, пожарный. Мекушӣ, зер мекунӣ. Агар як онҷо пожар шавад, инаш полис. Мекушӣ, зер мекунӣ. Сразу 1 дақиқа мебиёд. 911 намаёб. 011 служба спасения. Дӯстон, ин телефон, таксофон мебардорӣ 25 цент 3 минуташ. Кстати, инҷа обратно занг зада мешавад. То есть номераш ҳамин стойкая. Я он кас обратно ту инҷа занг мезанад. Киноонда мебинӣ ку инҷа ҷаранг мекунад, баъд гирифта гап мезанӣ. Мана инҷа як чизе нагуфтиям. Ин хонаҳо ҳамаш ғиштин рӯш. Перекритияш мобайни ва ё плита цемент не. Ҳамаш тахтагин. 100 сол шудагӣ ин хонаҳо. Ин гирду атрофа ҳама ин хонаҳо зиёда аз 100 сол шудагӣ. Мана ин бо аз ин ҳар бучак баъз гуфтам ку. Инҷа масъалаи ин хел прописка регистратсия кунӣ нест. Барои ки агар ту хонаи снимат кунӣ, автоматически ин бил мегӯяд вай мебиёд шот. Вай ба пули газа, пули света метӣ ку. Ҳам номи тува квитансия мебиёд ҳар моҳ. Ҳамно спурда мегирӣ, ҳамон уже як бор спурӣ, уже вай мешавад. Как бы прописка ҳамон. Медонад ки ҳамин инсон аз ҳаминҷа пул достост, значит ҳаминҷа ин зиндагӣ дорад кута. Вай мекунад. Барои ҳамин гапи ин хел прописка вай нест. Хонаи снимат кардӣ фарқаш не. Дальше жид карда мегардӣ. Ки дӯстон, мана шумо скоро Нью-Йорк омаданӣ бошед ё ки
allakay در نیویورک باشه میتوانید اینجا گزیته هست گزیته های روسی و نیستی روسکی رکلام با یک دوسته سایت های من می نویسم میتوانید اونجا بینید خانه کووید اولش به همه خیلی میشد برای همین کامنت سنیمات کنی هم میشود کامنت حاضر قیمت شده که $800 یا $1000 دو کسی سه کسی سنیمات کنی ارزان میشد نه یا که هاستل این خیلی میری همونجا خواب میکنی فقط خواب میکنی $30 یک روزش $30 $30 میری خواب میری فقط تا خانه افتنته بعد میایی